ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 10 апрели соли 2023 мебошад ва мо қарор дорем дар деҳаи кулли ҳавоии ноҳияи Варзоб. ва ёдтонда бошад, ман як навор дар моҳи ноябр буд ё декабр ба шумо нишон додагӣ будам. ҳаминҷо замини Баҳрло буд ва ҳозир ҷиянаш Баҳром, ана ҳамин кас деҳқони асил аз мо писта гирифтагӣ буданд ва шинондагӣ буданд. ҳозир ман ба шумо нашонамои пистаи анами акаи Баҳромро ба шумо нишон медиҳам. Баҳрло соҳиби замин, Баҳром ҷиянаш. Манами баландӣ ки дар ноҳияи Варзоб ҷойгир аст, аз ҳама дер барфаш об мешавад. Мана ин пистаро бинед. Мана ин ҷои пайвандаш. Мана пайванди омада, нукаш сабз шудааст. Мана ҷои пайванда. Ин сабз шудааст. мо албатта инро бояд як 20 сантиметр монда бурем. ана хел мебурем. қувват ба ҳамин биёяд. дигар дар инҷо намонем сабза дар тане аз пайванд берун. қувват пайванд бараваду бисёр нашуномааш хуб шавад. деҳқон асил ки? деҳқон, шумо деҳқонӣ мекунед дар инҷа? номтон чӣ? ана Фурқат будиян, деҳқони асил. молодец. Фурқатро бинед ки заминро побел кардааст. инҷо себ буд, анамин себ буд. себ ки моли ниҳоят арзон аст, дар байнаш писта шинондан. то ин писта 4 сол калон мешавад ки себро ино себ мумкин мевашро гиранд. ва меравем давом медиҳем, дигар пистаҳоро аз назар мегузаронем. мана омадем бозу пеши як пистаи дигар. мана бинед, мана инҷа пайванд, ана инҷа пайванд. ана пайванд омадагӣ баркар судааст. мана мо чӣ кор мекунем? мо аз пайванд берун буромадагиашро калта карда мепартоем. инашро ҳам калта мекунем, инашро ҳам мебинем. ҳозир мо қувваро ҳамашро ба ҳанамин писта додем. ёдовар мешавем ба шахсоне ки писта харидорӣ кардаанд аз мо. пистаро ҳар сари 18 рӯз 20 рӯз об диҳед. ҳамин намаш напарад. ҳамин сол пистаи шумо часпида гирад заминда, худо хоҳад соли дигар бемалол сабзидан мегираду шумо парвона мекунед. боз як пистаи дигарро мебинем. гирдаме тоза кун Шамсулло. Шамсулло буда? Фурқат. ана вай ҷои пайванд. дидед? ҳамашонам хелтон Фурқат. ҷои пайванда аз хок берун мондоем. ана ҷои пайванд гирифтааст. болояш ҳам кам бар карда истодааст. баъд болояш баргоро меканем. мана ин писта дар кӯли ҳавоӣ. ҳозир бо дигар пистаро мебинем. мана пистаи навбатӣ. дер тарк шуда истодааст. мана нукакаш сабз шудааст. мана сабзаш канед дагҷо. ана сабз шудааст. дидед? мана ҷои пайванд. ин аз пайванд берун аст. инро мо мебурем. 20 сантиметр монда мебурем. тамом қувваро мо ба писта додем. ба пайванд додем. худо хоҳад ин пистаи пайванди мо нашунамои хуб меёбад. мерем дигарашда. мана инашам ҷои пайванд. ана гирифтааст. боло мебиёд, ана бар кардааст. мо баргиаи поён, барги болашро бурида мепартоем. чунки қувваро дар ана ҳамин нуки писта метиҳем. хай хулоси гап, дар кулли ҳавоӣ, дар деҳаи кулли ҳавоии ҷамоати Чорбоғи ноҳияи Варзоб нашъунамои писта хеле ҳам хуб аст. мана пайванд гирифтааст. болоаш бар карда истодааст. мо як 20 сантиметр монда мебурем. тоза мекунем, то ки қуввати мо ба пайванди писта равад. ва ҳамин тавр ҳама инро мо коркард мекунем, мебурем, соз мекунем. инашро гир Фурқат. ина гирча гир. чӣ ба ин хел мекунед тон? пайванда кушода монетон. пайванд боло паён фаҳмиде? деҳқони асил. ана михел. тоза ку пайванда ҷоша беқинша. ана михел. ана ин нукаш бар кардааст, гирифтааст. дидед? хай хулоси гап, пистаи мо дар инҷо як 80% гирифтагӣ мумкин, 70% ҳозираш бар кардагӣ. хай мебинем кани чанд фоизи дигараш мемонад то охири сол. мо
шартнома кардагем бо пистафурӯши турк ки дар ҳолати начаспидани писта, барг накардани писта ба пуррагӣ соли оянда барқарор мекунад. Соли оянда барқарор мекунад. Пайванди писта, як чашмак задагӣ, як чашмаки сурхзадагӣ, худо хоҳад ин мегирад. Инашро мо мешканем, инро мешканем, инашро як мебурем, ҳамин чашмак тезтар мо калон шавад. ҳамдиёрони азиз, мана ин буд навори пистазори акаи баҳрулло, деҳаи кулли ҳавоии ҷамоати Чорбоғи, ноҳияи Варзоб. Акаи баҳрулло шахси ободкор мебошад. Як теппаи беоби бефоидаро гирифта ба як теппаи гулзори пистазори нағз мубаддал мекунад. Мана мебинем бо як пистаи дигар. Инаш оли бар накардааст, лекин ман буридам, сабз аст. Сабз аст. Оло сабз аст. Бар кардани ин эҳтимолияти калон дорад. Барг накард, мо ҷояшро иваз мекунем соли оянда, яъне ки ҳамун турке ки ба мо писта фурӯхт вазифадор шудаги ки агар насабзид дар ҷояш ҷой метиҳад. ҳамдиёрони азиз, шумо бемалол метавонед писта харидорӣ кунед. моҳи сентябр агар аз мо дархост кунед, заказ кунед, мо имсоли оянда мехоҳем декабр биёрем. барое ки дар моҳи январ биёред агар азоб мекаша, ман азоб кашидам, бисёраш хушк мешавад, бисёраш моҳи декабр биёрем, дар замин мемонем, мегиред. Мана ин сабзида истодааст, ҳамдиёрони азиз. Мана ин пистаи пайванди сабзида истодааст. худо хоҳад ин месабзад. Мирем анавай дигарашда. Дигараш. Мана ин пайванд аллакай сабзидааст. Бинед чӣ хел нағз сабзидааст. Ана инҷа пайванд. Ана ин сабзида истодааст. ҳамдиёрони азиз, ҳама ин аз шумо вобаста аст. Тарзи шинондан, тарзи намнокиашро нигоҳ доштан, тарзи об доданатон. Бисёриҳо нагирифт гуфта ба ман эрод мегирад. Як одам 100 чормағз гирифтагӣ буд. Вайро занг мезанад ки чормағзо бар накард. Гуфтам ака об досоди? Меге не, да як замин лал мешинондам, об наметим. бачо об натиҳад ва чормағз мегирад ми, мешукуфад ми? Не албатта. мо ба баъд эрод мегиранд вақте ки нағз нигоҳ намекунанд. мана инашам бинед гирифтааст. Дидед? ана вай ҷои пайванд, ана мебиёд, ана инҷа бар кардааст. чӣ кор мекунем? болашро қайчӣ мекунем ки қуввати мо ҳамаш ба ҳамин биёяд. барои чӣ мо камтар монда қайчӣ кардем? Аз пайванд 20 сантиметр мондем. барое ки мо инро дар ҳамин мебандем. ҳаминҷа мебанди фурқат, фаҳмидӣ? бо банд намхе мебанди ки рост бурояд. латта қатими бо банд чӣ қатими. ҳамдиёрони азиз, кадоме пистатон килёнка дорад, килёнкашро кушоеду ҳатман ҳар як 15-20 рӯзда як маротиба об тиҳед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки баъд эрод нагиред аз мо. дар паноҳи худо бошед. боз ман аворҳои дигар мегирам. бо гурӯҳи ангурӯ ва боғ бошед.